салом алейкум дӯстони азиз, созед нағзед саломатиё хубай боз ҳам раст продажа. Дар хотир дорен и паплин чанд сум буд усол. Ҳозир боша акция шидагиай духтарако 60 сомон 3 метрш. Марҳамат каседа дар курай фақат доставка дорем духтаро. Каседа доставка дар курай нависен доставщикмон занакай ба ҳазур духтаракои хушру нависен мебаран хонатонда метиан баъдан пулаи дастон мегиран агар дар душанбе бошед. Хулас духтаро бинен ино 60 сомон 3 метрш. Ази ранг мондагиай, азанаи розови мондагиай, ози гулой хушру шастай ҳамаша нишон метим. Ина марҳамат инаи розовишам акция рафтестай 60 сомон. Иям амихе паплинои қимати 180 сомон абдан санг мезадан шуна. Ҳозир бошад арзон шидагиай. Марҳамат инаи розовишам чиай паплинои хушру. Мана диден духтаро? Ина киртада хушруи бад мебиёя. Дубайский паплинан. Дубайский паплинаи номуш. Хулоса ишам фасонак. Духтарако агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейский кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекуна дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунен, шумода миёран метиян. Саб сафед мекуна рӯра баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекуна. Пайдоиши ҳар намуд мисол захму ҳам хеле чизора нест мекуна. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дигар и хоҳари ма дар ами компания кор мекуна. духтаракое ки кор кардан мехоҳен дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳарака ози ма мепартом биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед пушаймон намешавен. Ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави ана баъдан бо 3 ранги хушруви дига ҳастай аз ваё нишонтим. Ина мирасветка аҳай мода намерава ҳамин ранга ҳама мегира. Марҳамат аз ин ранг аз анамин гул 3 ранг ҳастай. Ина духтаро худаш паплинаш ғавсакай 3 метр 60 сомон. Марҳамат ана баъд аз и бо ранги сабзча ҳастай, сиёҳуш ҳастай. Инаи сиёҳуш диден касе сиёҳ дар кор боша. Ина ранги сиёҳуш, ана ин ранги бежевиш ва ана инаш бошад ранги сабзчаш. Бинен духтаро чӣ хел хушруван. Агар дар кортон шава фақат скриншот карда равон кунед, мо шумода доставка кунем. 60 сомон 3 метрш. духтаро аз и инами қайдига мондагиай марҳамат каседа дар кор боша як 6 ҳафт либоси дигаш мондак. Марҳамат метавонен дархост кунен аз инаи сабз хушру меброя платьяда материалшам ғавси хушрувай 60 сомон 3 метрш. ана баъд бо ҳастай ана ин зардак и ракушкарам бисёр духтарако барои платья мегирифтан, барои кӯдако либос духтанда мегирифтан ҳар вақт. Мана и зардам ҳастай ана баъдан атлас гулак аида хотир дошта бошед чанд та ранг дошт озирашта ҳамин як ранг мондагиай. Марҳамат розовый каседа дар кор боша метавонен интихоб кунен. Баъд бо касоне ки вай гуфта будам рамашка. Марҳамат ана ин рамашка бо омад тамом шудагӣ буд. духтаракои мо наёфта буданд рӯз наворда. Ина бо склада будай. Марҳамат метавонен дархост кунен ҳастай ҳозирашта рамашка. хулас ин амино ҳамаш 3 метр 60 сомонай. кадомаш ки маъқул меша духтаро скриншот карда мада партоен мо шумода доставка мекунем. боқӣ саломат бошен. хайр то наворҳои оянда.